салом дӯстон, имрӯз мехостам дар бораи цистит ба шумо каме маълумот диҳам. Дар аввал биёед аниқ кунем, ки цистит худаш чист. Цистит ин илтиҳоб, яъне воспаленияи пешобдон мебошад. Цистит метавонад ҳам шадид ва ҳам музмин бошад, яъне ҳам остре ва ҳам хронически шуда метавонад. Дар занҳо цистит бисёртар дида мешавад назар ба мардҳо. Барои чӣ дар занҳо бисёртар дида мешавад? Барои он ки ҳамон канали пешоброне ки ҳаст, дар занҳо он кӯтоҳтар мебошад ва хело зич бо узвҳои таносули занона ҷойгир аст ва чӣ инфексияе ки шуд, тезтар ба пешобдон меравад. Аз ҳамин сабаб дар занҳо цистит зиёдтар дида мешавад. Якум ин риоя накардани гигиена. Албатта вақте гигиенаро ки риоя накардем, инфексияҳо зудтар авҷ мегиранд ва ба пешобдон зарари худро мерасонанд. Ва ё ин ки истифодаи ҳар хел гелҳо ва собунҳои обакие ки ҳаст, дар таркибашон моддаҳои кимиявии зарарнок доранд. Онҳо низ метавонанд зарари худро ба пешобдон расонанд. Дуюм ин дар шамолхӯрӣ бисёр гаштан. Бо забони дигар агар гӯем, переохлаждение. Вақте ки дар хунукӣ бисёр мегардему, ин боиси авҷ гирифтани ҳамон воспалительный процесс мегардад ва боиси шамол хӯрдани пешобдон мешавад. ҳолати сеюм бошад, камтар дида мешавад назар ба ҳолати якум ва дуюм. Ин цистит баъд аз алоқаи ҷинсӣ. Чунин ҳолатҳо низ дида мешавад, чунки бо шахсе ки шумо агар алоқаи ҷинсӣ дошта бошед, микрофлораи организми вай ба микрофлораи шумо мувофиқ наояд, дар он ҳолат низ метавонад цистит ба амал биёяд. Чунин ҳолат бисёртар дар навхонадорон дида мешавад, ё ин ки дар шахсоне ки алоқаи ҷинсии бетартибона доранд. Агар бо забони дигар гӯем, якчанд половой партнёр. Нишонаҳои цистит кадомҳоянд? Якум, тез-тез ва кам-кам пешоб кардан. Шумо ҳис мекунед, ки пешобдони шумо пур, вале то охир пешоб кардан наметавонед. Дуюм, дард ҳангоми пешоб кардан. Дард дар поёни шикам бисёртар. Сеюм, сӯзиш, хориш ва нороҳатӣ дар узвҳои таносули занона. Панҷум, беҳолӣ, бемадорӣ, таби баланд. Вале бисёр ҳолатҳое мешавад, ки дар шахсон беҳолӣ, бемадорӣ, таби баланд дида намешавад. Ин аз организми ҳар як шахс вобаста аст. Табобати цистит чӣ гуна аст? Дар аввал шумо бояд таҳлили умумии пешоби худро бисанҷед ва аз ташхиси ультразадо бигузаред. Вақте ки натиҷааш тайёр шуд, духтур дар аввал вобаста ба ҳамон натиҷаи пешоб ба шумо тавсия медиҳад. Антибиотикҳо, кадом намуди антибиотикҳоро духтури шумо вобаста ба ҳамон анализи пешоби шумо тавсия медиҳад. Дуюм, урасептики, ба онҳо дохил мешавад уралесан, китфлейм, канифрон, фитализин. Албатта ин доруҳоро низ духтури табобатии шумо бояд тавсия диҳад. Сеюм бошад ин витаминҳо. Агар дар шумо чунин нишонаҳо дида шавад, албатта шумо бояд дар аввал ба духтур муроҷиат кунед, чунки истифодаи бетартибонаи доруҳо баръакс ҳолати беморро вазнинтар мекунанд. Бе маслиҳати духтур ягон доруҳоро истеъмол кардан мумкин нест, хусусан антибиотикҳоро. Умедворам, ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. Саломат бошед.